ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, касоне ки бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед, пас мушкилии шуморо ширкати бародармон Набиҷон ҳал мекунад. дӯстони азиз, борҳои шуморо аз Москва ва Московская област ба тамоми шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ин бародармон чанд сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. бо хости Аллоҳ бе ягон мушкилӣ борҳои шуморо равон мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Диҷей салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланду хонобод бошед. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, яъне ки тарафи бозори Ховарон қарор дорад. хона аз 4 дарохона иборат буда ва дар 57 сотиқ замин сохта шудааст. гуфтагӣ документ ҳам дорад. 100% ҳамаш документош қоидавӣ ҳастанд, ягон камбудӣ надорад. дигар дар наздикаш мактабу магазину балнитсаву садик ҳастай. гирду атрофи хона маҳкам оби свет ҳастай. хулоса обаш гуфтагӣ ки саҳару бегаҳ соатаки қатъӣ меояд. нархи хонара 900 000 сомониш мега. кухнии ва кухнии баняи дарун дорад. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки хонахар бошад метавонед дар рақамҳои рӯи экран ватсап рақамҳои дастишон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута ва дачаҳои Маҳмуд намебошад бошад. хона 1.5 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, дар хона кухнӣ ҳам дорад, баня калидор, ҳама чиз дорад. гуфтагӣ ки срочна фурӯшӣ, оби свет мушкилӣ нест. нархша 170 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз хонаро биё аз пеш бибин, иншоалло ки савдо мешавад. гуфтагӣ нархаш гуфтем 170, дар хона 1.5 сотиқ замин. марҳамат дар рақамҳои 907 08 12 96 кард метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон якто хонаи барак аст, яъне ки як хонаи временка 8 сотиқ заминай дар шаҳри Бухта, тарафҳои Қизилқалъа, деҳаи Сумбула. нархша 75 000 сомониш мега. гирду атрофаш маҳкам. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз тарафҳои Қизилқалъа замин мехарен, инам дар рақамҳои рӯи экран 905 50 77 55 қарда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз. хона хулоса ремонтҳои хуб кардагӣ, гирду атрофаш маҳкам, 3 дархона дорад ва дар 5 сотиқ замин сохта шудааст.
дӯстони азиз, соҳибхона маълумоти правдагӣ нестай. Касоне ки маъқул донишида бошад, нарша 260 000 сомонаш мегӯяд. Гирду атрофаш бо семблоқади маҳкам кардагиай. 3 дар хона гуфтем, 5 сотиқ замин. Ина марҳамат ҳолати хонаро тамошо кунед. дар рақамҳои 205 88 59 59 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 5 июли мо квартираи фурӯшӣ, квартираи арзон шаҳри Кӯлоб. Хулоса дӯстони азиз, дар шаҳри Кӯлоб мебошад, поёни вокзалда. Дихонага дар 3-ум ошёна ҳастай. Масоҳати хона гуфтагие ки 42 квадратни метрай. Хонара ба ҳама чизу чорааш қариб фурӯхта мешавад. Дар шаҳри Кӯлоб, поёни вокзал. Дихонага дар 3-ум ошёна. нархша 270 000 сомониш мегӯяд, боз муомила дорад. марҳамат дар рақамро рӯи экрана метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаида мебошад. 4 дар хона, 5 сотиқ заминай. хулоса дӯстон, хонара бо диққат тамошо кунед. яъне ки як дар хонаш ҳозир сохтагӣ, ремонт кардагӣ тайёра, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. аз тани 3 хонаи дигараш хулоса дӯстони азиз, хай дар наву дисен хона чӣ хел ҳастай, шикатур кардагӣ ҳастай, фақат дарош мондагиай тамом. 5 сотиқ замин, нархаш 180 000 сомониш мегӯяд. марҳамат кунед дар рақамҳои экран 402 08 08 15 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, боз як дигар хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. хона бениҳоят калон, заминшам калон ва 9 дар хонаҳай гуфтагиай. гирду атрофаш маҳкам, фақат гуфтагиай дар райони Фархор мебошад. дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. чолёби ангур дорад. обу свет мушкилӣ нест. кухни, баня, ошхона, аловхона, хулоса ҳамаи чиз дорад. 9 дар хона гуфтем. хона дар 8 сотиқ замин сохтагиай. нархша дӯстони азиз 450 000 сомониш мегӯяд. марҳамат дар рақамро экрана 902 97 09 90 қадим метавонед занг мезанед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар, Қурғонтепа хонахар бошед, ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар назди аэропорти Қурғонтепа мебошад. дар хонаи барак сохтагиай 2 сотиқ замин мебошад. нарша 140 000 сомониш мегӯяд. марҳамат дӯстон, дар рақамро экрана 917 06 58 58 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастай ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. 4 дар хона, калидор ҳам дорад ва баняи дарунӣ мебошад. хулоса дӯстон, дар 4 сотиқ замин хона сохта шудааст. нарша фурӯхта мешавад бо нархи 580 000 сомонӣ дар шаҳри Бохтар. 4 дар хона, 4 сотиқ замин. гирду атрофи хона маҳкам, ремонтҳои замонавӣ. марҳамат, касоне ки дар комментари нависед гӯед, ака настинтиҷа аз шаҳри Бохтар хона ба навор бигӣ, кухневу баняву ҳоҷатхона ҳамаи чиз дорад.
ремонтҳои замонавӣ дар рақамҳои канада 717 08 36 36 карда метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, дар ҳаминҷо навори мо ба охир расид. ҳазор раҳмати калом барои лайкатон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар ватсаби ман 911 39 44 44 рой кунед. Иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. хайр дӯстон.